Падару модармон мурда, ҳеҷ камора ёрдам намекунад. Ду нобино дорам, шаварам нобино, янаам нобиноа. Шакар, катишка, гӯшту авқота. Кӣ ёрдам мекунад? Пенсияша мегирем, пенсия. Ховарам Гулноранам дошт, мурд, нобино буд. Хостгор фиристад, розӣ мешавад оила дошт? Не, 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 намешавад. Ай удаш намебарояд. Саодат Салимова 44 сол дорад. Бо амри тақдир аз модар нобино ба дунё омадааст. Ба ҷуз Саодат дар ин хонадон бо се нафари дигар низ бародару хоҳаронаш маъюби модарзодӣ буданд, вале бо амри тақдир дутояш оламро падруд гуфтанду Саодат ҳамроҳи бародараш Зафар нобино монд. Салом алейкум, аз шумо хоҳиш дорам. Мо чор нафар нобино будем. Падару модармон мурда, ҳеҷ камора ёрдам намекунад. Ман хоҳиш дорам, ки маро ёрдам кунанд. Аз шумо бародари. Шумо ба чӣ ёрдам дар кор аст? Шакар, катишка, гӯшту авқота, ош, биринҷу равған. Яъне ки хӯрока имрӯз ба шумо лозим аст ва шумо аз мардум хоҳиш мекунед, ки ба шумо ёрдам кунанд? Ова. Боз чӣ мехоҳед? Азоб дорем мо, падару модар надорем, ама мурда. Ховарам Гулноранам дошт, мурд, нобино буд, даст шох буд, ки рагашта наметонист. Баъди мурдани падару модар ки шуморо нигоҳбин мекунад? Янгам. Хӯрок медиҳад? Ба назорати янгам, ова. Саодат маҳорати хуби овозхонӣ дорад. Зиёд мехоҳад дунёро бо чашми хеш бубинад, вале наметавонад, чун тақдир аз аввал барояш зиндагии торикро ҳадя намудааст. Ҷони ман қурбония хандидану зидана, лабана пинҳодун аз шури дил зидана, умри ман қурбони аст, ки аз бо сукано ӯ ҳавои зарду дил олидану рақсидана. Нигоҳубини ӯ бар дӯши янгаи муштипараш аст. Осон нест ҳам қайсингил ва ҳам шавҳари нобиноро нигоҳубинӣ намудан. Зиндагии эшон танҳо аз рӯи нафақаи ночиз аст. Магар метавон бо нафақа то охири умр зиндагӣ кард? Барои Саодат имрӯз маблағи молиявӣ лозим аст. Барои табобат имконият низ надорам. Саодат мегӯяд, ки падару модар надорам. Дар ин шабу рӯз ки Саодатро нигоҳубин мекунад? Ма, янгаш, зани бародарашо нигоҳ Барои мекунам. шумо мушкил нест ду нобиноро якбора нигоҳ кардан? Мушкила. Ду нобино дорам, шаварам нобино, янаам нобиноа. Сарашонро мешӯям, либосҳошон, авқотшон метам, туалет мебарем, либосҳошона мешӯем, хайр. Яъне ки хӯрок, масалан, ёрдам мекунад шуморо? Вақте ки марди хонатон нобино аст, кор карда наметавонад, кӣ ёрдам мекунад? Пенсияша мегирем, пенсия. Яъне зиндагӣ бо нафақа? О, зиндагӣ ба нафақа. Саодат шавҳар кардагӣ? Не. Чанд сол дорад? Таваллуди 77-а, 42 сола. Агар раваду мисли худаш ягон нафар маъюб хостгор фиристад, розӣ мешавад оила дошт? Не, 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 намешавад. Ай удаш намебарояд. Тамошобинони азиз, аз шумо хоҳишмандем, ки ба мо як кӯмаки молиявӣ расонед. Ман ҷои хобашонро аз сари нав таъмин кунем. Баъд худашон гурдашай маибай бояд тавбаташ кунем. Мо боварии комил дорем, ки пас аз тамошои ин навори пурсӯз хайрхоҳон, саховатмандон ва умуман афроде, ки дар роҳи ҳақ хайр кардан мехоҳанд, нисбати ин оилаи камбағал бетараф нахоҳанд буд. Танҳои.